салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Хостам ақаллан як рӯз шуморо бехабари Месси монам, аммо намешавад. Хабарҳо мисли проблемаҳои Барселона дам ба дам мебарояд ва ман наметавонам шуморо аз ин чизҳо огоҳ накунам. Ман хостам видео дар бораи он барорам ки Барселона бе Месси чӣ гуна мешавад, лекин гузариши РАКИТИЧ ба Севилья, презентацияи МЕССИ дар МанЧЕСТЕР ва травмаи ПЕШРАВИИ маро маҷбур кард ки он видеоро ба шумо тайёр накунам. Лекин агар ин видео 2000 лайк гирад, ҳатман имшаб он видеоро тайёр карда дар канал мепартоям. Аз шумо танҳо лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед мо бошад сар мекунем. яке аз трансферҳои беҳтарини Барселона дар 10 соли охир Иван РАКИТИЧ дина шаб расман ба Севилья баргашт. Бозингари хорватӣ бо даста 4 сола шартнома баст. Аз ҳама аҷибаш он аст ки Севилья барои ин трансфер ҳамагӣ 1.5 миллион евро пардохт намуд, ҷамъи 9 миллиони дигар дар шакли бонусҳо. Лекин худо медонад Барселона ин бонусҳоро чӣ гуна мегирад. Менеҷменти Барселона маро бори дигар дар ҳолати шок гузошт. Бале, РАКИТИЧ сезони гузаштаро навқадар хуб гузаронид, лекин 1.5 миллион евро ин шармандагист. Монанде ки Барселона таҳвиз сиём мегузаронад дилхоҳ футболбоз бо нархи 1 миллион евро. РАКИТИЧ зери роҳбарии Луис Энрике футболбози калидӣ буд ва дар хатти нимовиза бо ҳамроҳии Бускетс бозии хуб нишон медод. Куман ба РАКИТИЧ, Видал ва дигар бозингарон бовар надорад. ҷолибаш он аст ки даста ба ки айни ҳол бовар дошта бошад ва агар тамоми бозингарони худро фурӯшад бо кӣ бозӣ мекунанд? дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати Адинxbet мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. барои боз ҳама васман шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилкаи коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6,500 рубл тӯҳфа гиред. Дастгирии шумо, пешравии мо. мушкилиҳои Барселона рӯз аз рӯз зиёд шуда истодаанд. Дар охири моҳи июл хабар дода мешуд ки Тер Штеген дар оғози мавсим ба даста кӯмак карда наметавонад. Новобаста аз ин Тер Штеген дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо иштирок кард ва аз Бавария 8 гол сар дод. Баъдан Барселона гуфт ки Тер Штеген тӯли 3-4 моҳ ба даста кӯмак намерасонад. Барои чӣ бозингаре ки ба ҷарроҳӣ ниёз дошт ӯро ҷарроҳӣ накарданд ва бо дард бозӣ кард? Ин суоле аст ки мо бояд аз роҳбарияти даста ва духтурон пурсем. Чунин ба назар мерасад ки Тер Штегенро маҷбур карданд то ин ки дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. Акнун яке аз он бозингароне ки дар мавсими охир беҳтарин буд, тӯли 4 моҳ ба даста кӯмак намерасонад. Ба ғайр аз мушкилиҳои хатти ҳамла, нимовиза ва дифоъ, боз ин мушкилӣ пайдо шуд. Албатта сабаби ин ҳама мушкилиҳои Барселона роҳбарияти даста аст, зеро онҳо метавонистанд ки садди роҳи ин гуна мушкилиҳоро гиранд, аммо ҳеҷ кор накарданд. айни ҳол маълум шуд ки дар сурати ба хубӣ ҳал нашудани ҳолати Месси суди Барселона талош мекунад ки ин қазияро ҳаллу фасл кунад. Агар масъаларо ҳар ду тараф ҳал карда натавонанд, шартномаи Месси қатъ карда мешавад. ин ҳолатро ФИФА не, балки суди Барселона ҳал хоҳад кард, зеро Барселона тими Испания ҳаст. ин вазъиятро Манчестер Сити пайгирӣ намуда зуд бо Месси суҳбат карда истодааст. Сити ончунон ба трансфери Месси бовар дорад ки тибқи хабарҳои рӯзноманигори Эспорто Интерактиво Марсело Бехлер даста ба як компания фармоиш додааст ки аз архив расмҳо ва видеои Мессиро пайдо кунанд то ин ки презентатсияи футболбозро омода созанд. агар Сити ба худ бовар намедошт, чунин корро намекард, вагарна расмҳо видеои Месси аз архив барои чӣ ба Сити даркор шудаанд. қаблан хабар дода мешуд ки Сити барои Месси 500 миллион евро пардохт мекунад ва ӯ шартномаи 5 сола ба имзо мерасонад. дирӯз Роналд Куман аввалин тамрини худро ба ҳайси сармураббии Барселона доир кард. ҳамагон мунтазири ин тамрин ва омадани Месси буданд. дар тамрини якум 19 бозингар иштирок доштанд. аз қабили Пике, Суарес, Дембеле, Нето, Алба, Роберто, Видал, Фирпо, Рафиня, Фернандес, Ваги, Араухо, Акиема, Мончу ва ғайраҳо. қисме аз бозингарон дар майдони Тито Виланова тамрин карданд. ними дигарашон дар Сиутат Эспартиво. дар ин тамрин Месси иштирок накард ва ӯ баъди рӯшан шудани вазъияти трансфераш ба тамрин бармегардад ё ин ки не, умуман бар намегардад, зеро Месси дигар дар даста бозӣ кардан намехоҳад ва ӯро албатта маҷбурӣ ба ҳайат оварда наметавонанд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.